гарди мусиқӣ ва сабти овоз аз Фараҳманд Каримов. Оҳи дили марате ҳози ту намедонӣ, ҳози ту дар куҷои оҳи мара намефаҳме. Медонум мадазори сери дил та намегӯӣ, медонум беқарори ту мадар раҳме надорӣ. Шабода таи борон рафтестам оҳиста, фикри хаёлам тадайс намекунам дарда. Нигоҳ ку гули ман мехонум абалам, ҳар як мисраи шеъри ман барои ту мадам. ҳозида бари ман мемонӣ то нафаси охирон, дар пастиву баландиҳои зиндагӣ мара то ханамо. дар варақи хаёлу менависум бо хони дил, азоби марафам бе ту буда мушкил. ёди ҳамун рӯзое бо ту будани ман, аку ай мадуриву намекунӣ ёде ман. қасам мехӯрам ки ба ҳеҷ кас надорум ҳавас, бо ёди ту мемерам то охирон нафас. оҳанги дили зори ман захми танат шавад, пироҳани хунини ман барот кафон шавад. рӯзе назар кунӣ ту бар саги мазори ман, афсӯс наёби ту маро гарди зори ман. агар ки як лаҳза дардомам мекарди ҳис, мумкин ки ҳамон вақт дигар мешад сарнавишт. рӯзе мешавад ки ту мара мекунӣ ёд, бидон ки ҳамон рӯз ҷонат мекуна вафо. бо як овоз гирья кардам мезани дод, то гӯши ман намерасад ҳамон садод. кафани ман мешавад куртаи танат, карди ту хиёнат, ишқ расид ба охират. хиёнаткор наде мара дига озор, танҳо мондан беҳтар зиндагӣ шудам безор. бигӯ ки то ба кай дардам мекунам ба ҷо, бигӯ ба дарди ман кадом табиб метадаво. дигар ғамам нате ҳамиқат дорам хоҳиш, бигӯ ки то ба кай ин дил мекуна нолиш. бикои баъди 100 000 сол ту меҳри ман, худо шоҳид наёби хоки сари ман. оҳанги дили зори ман захми танат шавад, пироҳани хунини ман барад кафан шавад. рӯзе назар кунӣ ту бар санги мазори ман, афсӯс наёби бу маро бу гарди зори ман. оҳанги дили зори ман захми танат шавад, пироҳани хунини ман барот кафан шавад. рӯзе назар кунӣ ту бар санги мазори ман, афсӯс наёби бу маро бу гарди зори